Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини РАХШ ТЧ. Дустони азиз, дар имзо навор мошинҳои арзон ва мошинҳои советский ва мошинҳои қимат ва трактор ва ғайраҳо мошинҳоро омода кардагем бардорон пешкаш шумо мекунем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем бардорон ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар корем, мо дар видео оянда пешкаш мекунем. Дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира бардорон, ҳамин хеле роҳӣ кунед, ҳамин хеле мошинотона бардор дар номерои имо, ватсапи мо дар видеои оянда реклама мекунем, ки бо мо тамос гирем, мо маслиҳат мекунем, реклама мекунем. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 154 сомонию 7 дирҳам. Бардорин азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро поделиса кунен, мо бошад видеоро сар мекунем. Рафте якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ бардорин азиз, Opel Astra F Хетчбек соли барои 1996 аст. Судишуриш бензин газорат кор мекунад. Объем моториш 6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин беҳтарин. Бардорин азиз, мошин задагӣ пуштагӣ надорад, балонош 80%, хадавои 100% кардагӣ, люк дора, монитор, задни камера, ҳамааш. Бардорин азиз, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. Бардорин азиз, мошин диска писка задагӣ, балонош как надай, бе ягон камбудия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30000 сомон. Кадоми харидори аниқа гуфтагӣ, бо арзон ҳам мекунем, муомила ҳам мекунем гуфтагӣ, яъне ки свеча ҳам хеле сафед раднои хучанд. Бардорин азиз, марҳамат дӯстон, кадомитон харидор шуд, та номерашон 24 соат кор мекунад, метавонед маълумоти пурраша гиред. мегзарем бардорон ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошин бардорон хундаи санъат соли барои 1997 аст. судишуриш бензин газорат кор мекунад. объем моториш 8 литр простой. Бардорин азиз, моториш 8 простой, коробкаш механикаи сайстани мошин, хубаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошина ба сабаби фурӯхтанаш ки ягон кас нест ҳай кана. Бардорин азиз, мошин соза гуфтагӣ соҳибаш қарор дорад дар ноҳияи Восеъ. Бардорин азиз, дар маҳаллаи деҳаи Андреев. дигар маълумотша хайхтон мегирен. нархаш 15000 сомон. бо кадоми харидори аниқаи наличи сум дора гуфтагӣ, бо арзонам мекунем, муомилаам дорад. рақамҳои Тоҷикистоншон кор мекунад. Бардорин ва рақамҳои расмияшон ҳам ҳастай, дар рақамҳо имом ҳаста. Бардорин ва ватсапам метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед, ки замин, квартира, ки хона, дар номерои имо, ватсап роҳӣ кунед. Бардорин азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорин азиз, Daewoo Nexia свети ҳамин хеле сафедаи соли барои 1996 аст. судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. Бардорин азиз, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагӣ соҳибаш. Бардорин маълумотша кам рӯй кардагиан. хай кадомитон агар ҳамин хеле мошин дар кор боша, харидани бошен, метавонед ки занг зан маълумотша аз соҳибаш пурсед. Бардорин азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 10000 сомон. Бардорин азиз, нашод арзон, дигар ягон чиз гуфтагӣ нест. хай на рақамошон метавонед маълумоти бештарша гирем. Бардорин азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеои моро имконият бошад дар имо ва ба дигар чиётон, дар дигар сайтон агар имконият бошад, силкаша поделиса кунем. Бардорин азиз, хела дастгирӣ мешуд. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бардорем Opel Astra J соли барои 1999. Бардорин азиз, судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникаи. Бардорин мошин 100% бе ягон камбудия. мошин як даст гаштага, мошин ай вагони гирифтага, то ҳозира фақат дасти як одамда, фақат соҳиб шудага, фақат ҷои корхона рафта омадага гуфтага, ҳуҷҷатош 1 сола кардаги тавра, бе ягон камбудия, балонош, танировка, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 47000 сомон. бо кадоми харидори наличия гуфтага, бо ягон чи муомила мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат, маълумоти бештарша метавонед гиред. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардорон ВАЗ 21099 молодежни кардага соли барои 2000. Бардорин азиз, судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. Бардорин мошин ай учёт снимат кардага, моториш карбюратор. Бардорин азиз, мошин варианти алиши ҳам дора гуфтага, метавонед пешниҳод кунед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомон. Бардорин азиз, нашод арзони чи гуфтагӣ нест, неки алиш мекунем гуфтага, неки ради интерес занг назана гуфтага, хоҳиш кардага соҳибаш. хай кадомитон алиш кардани харидани метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зан, маълумоти бештарша гиред. шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо бардорон Toyota Mark D. Бардорон ки хоҳиш карда буданд, варианти хуб барои шумо Toyota Mark D соли барои 1997 аст. судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад.
объем моторш 2.5 литр коробкаш автомат аст. системаи мошин беҳтарин бардор, газаш евро 4 бардори азиз, 4 та балои нав дорад, хадавоиш нав кардагия, маслаш алиш кардаган. мошин бе ягон камбуди 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора гуфтагия, бе ягон камбуди ҳамаша каганда кардагия. нархаш 24000 сомона бардори азиз, бо кадоми харидори аниқа гуфтагия, бо муомила мекунем. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дар куҷоша номаълумай, соидаш мокри асфалт бардори чӣ хеле десен. марҳамат, агар харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гиред. мегзарем бардорон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ бардорон нами мошин дӯст медоштаги дунай ваз 2107 аст, соли бароиш 2012 бардори азиз. судишуриш бензини холия, мошин тоқа бензин кати гаштаги, объем моторош 1.7 литр, коробкаш механика бардори азиз. мошин дар ҳолати хуби техникаи баландош миёна, хадавои кардагия, 11 моҳи дига танировка дора бардори азиз. дигар маълумоти пурашахай кадом метавонед харидор бошед мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 36000 сомона бардори азиз, бо кадоми харидори аниқа, бо арзон ҳам мекунем гуфтагия, бо алиш ҳам мекунем гуфтагия. солиш 2012 бардори азиз. сайстенаш беҳтарин мошин вақти як даста. маълумоти бештараш ҳам метавонед бардор дар ҳамин рақамҳо гирем. мегзарем бардорон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорон ваз 2110 молодёжни кардагия, соли бароиш 2003 бардори азиз. судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 бардори азиз. объем моторош 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин ягон рӯз задаги пӯшидаги надорад гуфтагия, соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад ва 1 сола танировкаи 50% кардагия бардори азиз. мошин бе ягон камбудия, балонош навай, ҳамаш қоидави гуфтагия, соҳибаш мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахта бардори азиз. нархаш 26500 сомона, бо кадоми харидори аниқа, бо арзон ҳам мекунем гуфтагия ва варианти алишия ҳам дорад бардори азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо, кадом алишия ё ки метавонед харен, дигар маълумотшо метавонед гирен. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ бардори азиз, Mercedes Benz C класс бардори азиз. соли бароиш 1999 аст. судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.8 прасо бардори азиз. гази верачор ҳам дорад, коробкаш механика. сайстени мошин беҳтарин бардори азиз. мошин тоза гаштагия гуфтагия, салон тоза. мошин кондитсионер дорад, ҳуҷҷатош 6 моҳи дига, танировка 4 моҳи дига мондагия, балонош 80% бардори, хадавои кардагия, пӯшидаги надорад гуфтагия, соҳиб бардори азиз. светаш ҳам хе серебристия, мошин как надай. мошин қарор дорад дар ноҳияи қабодиён. нархаш 77000 сомона, бо кадоми харидор гуфтагия, бо арзон ҳам мекунем, муомила ҳам мекунем гуфтагия. дар пеши капот ё ки нархона гап занед, савдо мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардори азиз. маълумоти бештар то метавонед дар ин рақамҳо занг занед пурсен. ногуфта намонад ки бардорон як бор дига такрор шавад ки мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин, дар номеро имо ватсап роӣ кунед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба даҳум эълони навбатӣ. даҳум эълони навбатӣ мо бардори аст, трактор ТЧ бардоре ки хоҳиш карда буданд. трактора нав i0 ремонт кардаган, бардори полни худ краска кардаган, балоношам навай, сайстяниш хубай гуфтагия, соҳибаш трактора капитални ремонт i0 кардаган гуфтагия, ҳамаша айсар кардаган. трактор қарор дорад бардорум дар шаҳри Вахдат. нархаш 40000 сомона, бо кадоми харидори аниқа гуфтагия, наличи бен трактор айпеш бинем гуфтагия, бо савдо ҳам мекунем. трактор беҳтарин гуфтагия, ҳолаташ дар ҳолати хуби техника. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорин азиз, кадом метавонед, агар харидор бошед метавонед занг занед, маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба 11ум мошини фурӯшӣ. 11ум бардорин аст, Hyundai Starex мусофиркаша бардорин азиз. соли бароиш 2002 судишуриш дизелай, турбо дизелай бардорин азиз. объем моториш 2.4 литр, коробкаш механика. сайстани мошин беҳтарин бардори. мошин как нада кардагия, мошина балонош навай, хадавои кардагия, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 10 моҳи дига танировка, бе ягон камбудия, хадавои дорад бардори азиз. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархаш 50000 сомона, бо кадоми харидора гуфтагия, бо савдои хубам мешава гуфтагия. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардори азиз, метавонед дигар маълумотша гирен. агар имконият боша бардор ҳамин видеои моро падилиса кинен, ҳамин силкаша дар имод ва дар дигар сайтҳоятон имконият бошад. ногуфта намонад ки бардорон чӣ мошине ки дар кора, дар комментара номша шуруъ карда нависем. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ёфта ба шумо пешниҳод кунем. ин буд 11 мошини фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.